Assalamu alaikum bachehô, ina chugacha xuruz biftari ina xuruz ина калаб поча ҳама 100%, таҳои пурушон тоза маззолча ягон чи нест, ҳама свежа ина ҳама 100%. WhatsApp моно 131 ина ветеш хуш вакс саманча ҳама прямои Ӯзбекистон омадагӣ хунонан ё доставка дорем. 800 сомон доставкаш дар Димуша бачаҳо рапли папли ҳамаша хидмат то ҷотона роӣ мекунам. WhatsApp моно 131 алоқа даред. Думбакш ҳама стилеш ҳамаш дад бо ҷойгоҳ ина қаду қоматаш чуҷача мошини чуҷа ина нулаш ай пеш бигирам нулаш хосад ина тарафуш ҳамаш свежакай.